забардастаҳо ва муваффақтарин бошгоҳҳои футболи осиё дар ин марҳила осон нест, вале бозӣ бо яке аз дастаҳои беҳтарини ин қора тими Локомотив Тошканди Ӯзбекистон исбот кард ки вақти нерӯсанҷӣ дар ин мусобиқа барои бошгоҳи футболи Истиқлол расидааст ва Истиқлол бо намояндагӣ аз Тоҷикистони азиз ҳамеша барои расидан футболбози ин ё он даста ин бозиро тамошо мекунад, чун дар бозиҳои бузург ташрифи албатта мураббиёну мутахассисон борҳо дида мешавад. Хуб, 3, 2, 1 ва рафтем дӯстони арҷманд. Ниҳоят бозӣ оғоз мешавад. Дидори охирин барои дастаи Истиқлол барои роҳ ёфтан ба марҳилаи гурӯҳии Лигаи Қаҳрамонҳои Осиё. Муҳофизатгари дастаи Ал-Аҳлиро огоҳӣ шифоӣ медиҳад. Мухлисони дастаи Истиқлолро мебинем ки бо парчамҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин майдон хуб истодагарӣ мекунад. Рустам Ятимов, мо аз ту умед дорем. Зарбаи Билолӣ, аммо ҳисоб кушода мешавад. Дақиқаи 90-уми бозӣ. Истиқлол аз ҳариф метавонем бигӯем ки беҳтар ҳам бозӣ кард, вале ҳамин амал дар дақиқаи поёнии рақобат нақшаи тими моро барбод дод. Ман намедонам ҳаводорони футбол, тамошобиноне ки айни ҳол моро мустақиман тамошо мекунанд, ба ин рафтори Виктор Свежов чӣ баҳо медиҳанд.